ҳамдиёрони азизи имрӯз 8 октябри соли 2024 бо таклиф ва даъвати вазорати кишоварзии давлати Туркия ва дастгирии вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз сафар карда омадам ба шаҳри Бурсаи ҷумҳурии Туркия барои иштирок дар ин намоишгоҳ. мо бисёр хуш ҳастем ки моро дар сатҳи баланди ҷумҳуриявии гурӯҳи Ангур ва Боғро мешинохтагӣ шуданд ва моро нағз қабул карда аз меҳмонхона бо мошини худашон гирифта оварданд ва ба мо манамин беҷигро доданд. бинед ки Искандар Розиқов Ангур ва Боғи Тоҷикистонро дар сатҳи боло шинохтанд ва қадрдонӣ карда истоданд моро ҳамчун гурӯҳи Ангур ва Боғро. ҳамдиёрони азиз, мо хурсанд аз он ҳастем ки ин хел ҳодисаҳо рух дода истодааст ва шумо наворҳои маро интизор шавед. маъқул шуда бошад лайк монед, гап занед, ягон чӣ ки мо ҳам хурсанд шавем.